quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like امروز توجه جامعه جهان به نمودهای ورزش معاصر مخصوصاً محاربه‌های آمیخته خیلی زیاد است که در قلمرو تاجیکستان نیز فدراسی‌های فعالیت می‌کنند که سمت کاریشان به ترغیب این رشته‌ها روانه شده است. فدراسیای صنعت محاربه‌های آمیخته غیرکسبی تاجیکستان در فضای ورزش مملکت جوانترین فدراسیه به حساب رفته در طول 3 سال فعالیت شماره زیاد جایزه‌داران مسابقه‌های آسیا و جهان را به پای رسانید. عین حال در مناطق مختلف تاجیکستان نورسان و جوانان زیاد به این رشته ورزش پیوستگی داشته از جانب مربیان صاحب تجربه به تمرین‌های دائمی فرا گرفته شدند. نقشه‌های مشخص و کار پرثمر نمایندگان این رشته باعث شده که در مدت کوتاه در سطح بین‌المللی فدراسیای مذکور مقام شایسته پیدا کند. бояд қайд намуд ки федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии ҷумҳурии тоҷикистон роҳбари он ҷураев даврон мебошад ва бо роҳбарии ӯ тавонистанд мутахассисони беҳтаринро ба федератсия ҷалб намоянд, сар карда аз мураббиён, доварон, ҳайати худи федератсия, роҳбарият, муовинон, самти ҳар як дар федератсияи мо ҳар як шахс масъули самти худ аст. яъне мо кори худро хуб медонад ва зиёда аз 10 нафар ҳастем, таки 15 нафар аъзоёни федератсия ҳастанд ки барои баргузории мусобиқаҳо, таҳлили муҳорибаҳо ва муайян намудани дастаи мунтахаб онҳо ширкат меварзанд ва анамин дастаи пурра тавонист ки натиҷаи худро диҳад ва мо ҳама ҳаминро бо дар мувофиқа бо тамоми аъзоён ва намояндагони федератсия тавонистем ки дар як соли охир хелеам ба натиҷаҳои назаррас ноил шавем. فعالیت رسمی خود را نمایندگان فدراسیای صنعت محاربه‌های آمیخته غیرکسبی از سال 2020 شروع نموده تا آغاز سال 2022 زیاده از 30 مدال مسابقه‌های بین‌المللی را به خزینه دستاوردهای ورزشی میهن وارد نمودند. امسال نیز تیاری بچه‌ها در سطح ضروری راه‌اندازی شده است که این هم به خاطر نشان دادن نتیجه‌های نظررس در سطح جهان میباشد. تیاریات در سطح بلند میباشند. در یک روز دوبار بچه‌ها مشق میکنند، همه طرفه آمادن. فدراسیا چی لوازمات چی تشخیص چیزی که برای مشق در کار است همش آماده کردگی، تیار کردگی، تامین کردگی از ویتامینیزاسیا و دیگه همه طرفه تیارن، بچه‌ها هم در سطح بلندن. امروز طبق نقشه هر آخر هفته روز جمعه ما سپارینگ ها میگذرانیم. امروز بچه ها یاردمچی ها اومدن از دیگه دسته ها که رحمت کمان با آنها 2 نفری 3 نفری اومدگیند برای هیئت دسته رقابتاشون بسیارتر باشد، پیشرویاشون میبینیم، کمبودیاشون میبینیم. بعد از هفته نو باز نقشهایی که کسی کمبودی دارن همون رو اصلاح کرده با شمالکه میکنیم که در سطح بلند باشن بچه‌ها. اکوا میرن بچه‌ها شناوری هم میکنن. خیلی مسئله ساونا و ماساژ این خیلی چیزاش هم همش ما دیدگیم. این چنین در یک هفته در هوای تازه کروسی 17 یا 20 کیلومتر میگذاریم.
ёдовар мешавем ки варзишгарони федератсияи мазкур дар чемпионати ҷаҳони Абу-Даби соли 2021 ширкат намуда соҳиби 7 медал, 1 тилло, 3 нуқра ва 3 биринҷӣ гардиданд. Ин натиҷаро рекордӣ ҳам гӯем хато намекунем, зеро варзишгарони тоҷик дар байни 6 давлати сайёра зинаи чорумро касб карданд. ҳамзамон дар ҷанбасти солонаи федератсияи байналмилалии муҳорибаҳои омехта (IMAF), федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии Тоҷикистон соҳиби 2 ҷоиза гардид, аз ҷумла барои рушди бесобиқаи ин ришта ва беҳтарин варзишгар дар байни ҷавонон. Потенсиали варзишгарони тоҷик дар муҳорибаҳо хеле баланд аст. Ба фикри ман шаҳодат аз он баромадҳои варзишгарони мо дар мусобиқаҳои байналмилалӣ, аз ҷумла чемпионати кушоди Аврупо, чемпионати ҷаҳон байни наврасон, чемпионати ҷаҳон оид ба калонсолон шаҳодат метиҳад ва ман фикр мекунам ки мо як имконияти хуб дорем ки ҳунару малакаи худро дар арсаи байналмилалӣ хуб нишон дода ноили ҷойҳои сазовор гардем. Федератсияи мо яке аз беҳтарин федератсия дар Тоҷикистон ва берун аз Тоҷикистон шавад, ин кори дастаҷамонаи ва самарноки аъзоёни федератсия ва коргарони федератсия мебошад. ҳамакунун нафароне ки дар чемпионати ҷаҳон натиҷа ба даст оварда буданд, имсол мехоҳанд нишондодҳои худро болотар бардоранд. шароитҳо хеле хуб ҳастанд. тамринҳо бо мураббиҳои пуртаҷриба хеле хуб гузашта истодаанд. 2 сол мешавад ки дар ин таҷрибаҳо иштирок мекунам ва аввалин бор дар таҷрибаҳо дар мусобиқаи ҷумҳуриявии он иштирок кардам. ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок кардам, сазовори ҷои аввал гаштам ва баъд аз он ба чемпионати ҷаҳон ки дар шаҳри Абу-Даби Аморати Муттаҳидаи Араб баргузор шуда, ба он ҷо сафарбар шудам. дар он ҷо сазовори медали биринҷӣ гаштам. дар чемпионати ҷаҳон баромад хеле хуб гузашт. сафарникҳои пуртаҷриба буданд ва дар он ҷо хатогиҳо на он қадар бисёр буданд. хатогии асоси ман ки дар партер зарба задан кам буд, бо ҳамин сабаб ман мағлуб шудам. ҳозир бошад дар ин тамринҳо хатогиҳои худро ислоҳ карда, дар мусобиқаҳои дигар хатогиҳоро дигар такрор намекунем. федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии Тоҷикистон шояд аз камтарин федератсияҳои варзишии мамлакат ба шумор равад ки варзишгаронаш доимо зери назорати табиби варзишӣ буда, ҳар як ғизое истеъмол намудаву раванди тамринҳо ҷиддӣ зери таваҷҷӯҳ аст. пеш аз ҳама варзишгаронро аз муоинаи тиббӣ мегузаронем. баъди гузарондани муоинаи тиббӣ мо боварии аниқ дорем ки варзишгарони мо ба пуррагӣ солиманд ва вобаста ба намуди машқи онҳо мо ба онҳо витаминҳо таъин мекунем. яъне кадом намуд витамин мо бояд таъин кунем ки қобилияти физикии онҳо зиёд шавад, кадом намуди витамин мо таъинот кунем ки қобилияти тобоварии онҳо зиёд шавад. ва аз ҳама муҳими асосияш дар он аст ки барқароршавии варзишгар, яъне то чӣ андоза варзишгар чанд қадар тезтар барқарор шавад, ҳамон қадар самаранокии кори мо хубтар мегардад. имрӯз клубу толорҳои алоҳида ва баъзан мураббиён бо шаклҳои гуногун ҷавононро ба муҳорибаҳои омехта ҷалб мекунанд, ки бино ба гуфти роҳбари Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ, ин тарзи корбарӣ нодуруст буда ба мақсад наздик нест ва мо бояд мардумро фаҳмонем ки дар федератсияи расмӣ ҳама меъёрҳои муқарраргардидаи ниҳодҳои варзишӣ риоя мешаваду саломатии варзишгарон дар мадди аввал меистад. имрӯзҳо бисёр ташаббусҳо ҳаст ки баъзе клубҳо ё ба ном федератсияҳо ё дигар шахсони алоҳида мехоҳанд ва дар асл баъзе ҳаракатҳоро оид ба
фаъолият ҳамчун федератсия ё клубҳои варзишие ки бо федератсияи бо муҳорибаҳои омехта машғуланд фаъолият баранд. Аммо мо бояд донем ки федератсия бояд аз аккредитатсияи давлатӣ гузарад. пас қоидаҳои тайёрии варзишгарон бояд вуҷуд дошта бошад, яъне таҳия ва қабул гардад аз шахси аз мақоми ваколатдор. пас ӯ намуди варзиш ҳамчун намуди варзиши нав метавонад дар мамлакат рушд ёбад тибқи қоидаҳои муқаррар гардида. мутаассифона баъзе аз ҷониби баъзе шахсиятҳо ё ки ташкилотҳо фарз кардем клубҳо баъзе меъёрҳо риоя намегардад ва ин боиси як баҳсҳо ҳаст, дигаргуни фаҳмиҳо ҳаст ва баъзе одамо метавонанд баҳои нодуруст ҳамчун ба федератсия расмӣ диҳанд. аммо ин кори сарҷамона аст. мо ҳам мехоҳем ки ба ҳамин масъалаҳо равшанӣ андозем ва мехоҳем ҳамаро муттаҳид кунем ки зеро мақсади ягонаи мо ин баланд бардоштани парчами ватани азизамон дар арсаи байналмилалӣ аст. ва чӣ хеле ки шумо медонед федератсияи ҷаҳонӣ танҳо федератсияи расмиро эътироф мекунад ва дар иштирок дар мусобиқаҳои расмӣ танҳо варзишгарони федератсияи расмиро роҳ медиҳад. чун болотар гуфтем, федератсия ҷавон аст ва имрӯз ҳадафҳои бузургро пеша кардааст ки ҷиҳати амалишавии он масъулин талош мекунанд. муҳимтарин коре ки барои тарбияи варзишгарони касбӣ мусоидати фаъол мекунад ин бунёду азнавсозӣ базаи тамринӣ мебошад. чӣ гуна ки мебинед, корҳои сохтмонӣ дар ин толор ҷараён дорад. насби таҷҳизоти замонавӣ ва имконияти васеъ ин ҷо фароҳам оварда мешавад ва минбаъд дастаи мунтахаб ва дигар варзишгарон метавонанд ин ҷо омодагиҳои худро ба роҳ монанд. мо бояд ҳамчун федератсия, ҳамчун аъзои федератсия, ҳамчун шахсони масъули федератсия тамоми шароитҳои беҳтаринро барои варзишгарон таъмин намоем. ин пеш аз ҳама шароити машқ барои машқу тамрин, мураббиёни беҳтарин, барномаҳои беҳтарин барои варзишгарон, албатта назорат аз болои вазъияти тиббишон, барои витаминизатсияшон. яке аз роҳҳое ки барои расидан ба натиҷаҳои назар аст, ин ҷои яъне макони тамринҳо мебошад, машқу тамринҳо ва федератсияи мо ташаббус гирифт ки яъне толори варзишии худро барои дастаи мунтахаб, барои омодагии тамоми варзишгарон омода намояд ва ҳоло корҳои сохтмонӣ рафта истодааст ва дар рӯзҳои наздик дар саршавии мусобиқа мо ният дорем ки ин толори варзиширо кушоем ва тамоми варзишгароне ки ба хоҳиши машқ кардан доранд, онҳо дар он ҷо тамрин намоянд. кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ки ниҳоди танзимкунандаи федератсияҳои варзишии мамлакат ба ҳисоб меравад, имрӯз намояндагони ин ниҳод аз ҳамкориҳои доимии федератсияи санъати муроҳибаи омехтаи ғайрикасбӣ то ҷои қаноатманд буда боз барои рушди ин ришта барномаҳои дуҷонибаро амалӣ хоҳанд кард. ва чун сардори шӯъбаи кор бо дастаҳои мунтахаби кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш ҳалим набизода иброз дошт, тамоми намудҳои варзиш новобаста аз олимпӣ ва ё ғайриолимпӣ буданашон ҳадафи як доранд: муаррифии кишвар дар арсаи ҷаҳон. федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии ҷумҳурии тоҷикистон дар тӯли фаъолияти кӯтоҳи худ тавонист ки ба як қатор дастовардҳои назаррас ноил бигардад ва ин ҳам бошад фаъолияти пурсамар ва иқдомҳои саривақтии роҳбарияти федератсия, аъзоёни федератсия мебошад ки ва онҳо тавонистанд ки дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ иштирок намоянд ва ба натиҷаҳои назаррас ноил бигарданд. ва имрӯз мо гуфта метавонем ки
федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ба даст овардани медалҳои тилло, нуқра ва биринҷӣ аз чемпионатҳои ҷаҳон, Европа ва дигар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ тавонистанд, ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон боз навовариро дар ин самти варзиш муайян намояд ва ҳамкориҳои Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш назмиён бо чунин федератсия албатта минбаъд низ бо ин федератсия ҳамкориҳоро баром мемонад ва бо ба даст овардани натиҷаҳои назаррас мо метавонем бо ин федератсия минбаъд низ дигар корҳои омодагиро бо дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯи ин намуди варзиш роҳандозӣ намоем. дар мавриди сафарбаркунӣ варзишгарон ба мусобиқаҳои байналмилалӣ намояндагони федератсия нақшаҳои дурусту дақиқро амаливу таррезӣ мекунанд. функсияи федератсия ин аст, ки мо тавонем ҳарчи зиёдтар ва бештар варзишгароне ки аллакай ғолибони мусобиқаҳои дохилӣ ҳастанд, аз ҷумла ғолибони чемпионатҳои республика ҳастанд, ба мусобиқаҳои байналмилалӣ гуногун сафарбар кунем, то ки онҳо тавонанд зиёдтар таҷриба гиранд ва албатта ҷойи намоёнро дар арсаи байналмилалӣ ишғол кунанд. Албатта кори мо дар ин самт бисёр мушкил аст, зеро мо бояд сари вақт ва босифат функсияҳои худро иҷро карда бештар ширкатҳои ватаниро аз ҷумла сарпарастҳоро ҷалб кунем, ки онҳо маблағгузорӣ кунанд, кӯмак кунанд ба федератсия, ки мо тавонем шарту шароити муайянро ба варзишгаро пешниҳод кунем. Ва ман бо боварӣ гуфтан метавонам, ки дар ояндаи наздик мо аллакай чанд шартнома дорем бо ширкатҳои бо нуфуси ватанӣ, ки онҳо муддати солҳои наздик аллакай ба зимма гирифтагӣ ҳастанд, ки сарпарастӣ мекунанд федератсияро ва мо фикр мекунем, ки муддати солҳои наздик мо ҳаракат мекунем боз ҳам зиёдтар ва шумораи зиёдтарро варзишгаронро дар мусобиқаҳои байни кӯдакон, наврасон ва ҷавонон ва калонсолон дар мусобиқаҳои байналмилалӣ аз ҷумла чемпионатҳои Осиё, ҷоми ҷаҳон, чемпионати ҷаҳон ва чемпионатҳои кушоди дигар давлатҳо иштирок кунем. агар ба баргузории мусобиқаҳои дохилии ин ришта таваҷҷӯҳ кунем, азияти сату сифат хеле бартаре дорад. имсол аввалин мусобиқаи кушоди шаҳри Душанбе миёни ҷавонону калонсолон доир шуд, ки ташкилкунандагон онро дар сатҳи байналмилалӣ роҳандозӣ намуданд. 34 даста аз тамоми манотиқи ҷумҳурӣ ширкат намуда барои мақомҳои ифтихорӣ ва шомил шудан ба қатори беҳтаринҳо нерӯсанҷӣ намуданд. аз миёни 200 варзишгар беҳтаринҳо соҳиби зинаҳои ифтихорӣ гардида бо тӯҳфаҳои пулӣ низ қадрдонӣ шуданд. барои боз ҳам баланд бардоштани рӯҳияи варзишгарон аз ҷониби роҳбари федератсияи мазкур тӯҳфаҳои пулӣ ба сегонаи зинаи аввал 10 000 сомонӣ, ба сегонаи мақоми дуюм 30 000 сомонӣ ва ба барандаи медали тилло Асадбек Маънунов 50 000 сомонӣ ҳадя гардид. барои шаффофу дар сатҳи зарурӣ гузаштани мусобиқаи мазкур сардовар аз хориҷи кишвар даъват гардида буд. ҳар як мусобиқаҳое ки мо баргузор менамоем, сол аз сол, рӯз аз рӯз шумораи иштирокчиён аз риштаи намуди санъати муҳорибаҳои омехта зиёд шуда истодааст ва мураббиёнам низ варзишгароне ки дар мусобиқаҳои мо муваффақ мешаванд, яъне ғолиб мебароянд, онҳо ба дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон шомил мешаванд ва дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ширкат меварзанд. хеле ки таҷриба нишон дод, дар соли гузашта мо тавонистем 35 медали сатҳи байналмилалиро ба ҷумҳурии Тоҷикистон биёрем ва ҳар як варзишгаре ки ба дастаи мунтахаб шомил мешавад, ба онҳо як қувваву нерӯи хоса, онҳо бо хоҳиши боз ҳам зиёдтар иштирок карданро доранд. мо дар ҳама намуди сатҳҳои мусобиқа сар карда аз
чемпионатҳои кушоди аврупо, осиё, чемпионати ҷаҳон ки вай соли гузашта буд, ҳамаи онро ширкат варзидем ва дар ин сол нақша дорем ки боз ҳам зиёдтар натиҷаҳои худро ба давлати худ ба ҷумҳурии Тоҷикистон яъне биёрем. имсол аввалин маротиба мусобиқаи ҷумҳуриявӣ миёни наврасон роҳандозӣ мешавад ки ин иқдом барои аз сифр омода шудани варзишгарон заминаи мусоид мегузорад. мо ҳаракат карда истодем ҳар мусобиқаҳоро дар сатҳи байналмилалӣ ташкил ва баргузор кунем ки то ки варзишгарони мо ба хориҷа мераванд тавонанд ҳамун ҳиссиётҳоро гум накунанд ва донанд ки ҳар як расмиёт, ҳар як қоида айнан ҳамун аст. Ва бубинед, мо соли аввал як мусобиқа гузарондем, соли дуюм мо ду мусобиқа гузарондем, имсол мо аллакай тасмим гирифтем ки 5 мусобиқа баргузор кунем. аз ҷумла якум маротиба дар ҳамин соли 2022 мо мехоҳем чемпионати кушоди вилояти Хатлонро баргузор намоем ва нахустин маротиба чемпионати республика байни кӯдакон ва наврасон. машварату семинар ва баланд бардоштани касбияти мураббиёну доварон яке аз муваффақиятҳои кори роҳбарияти федератсияи мазкур ба ҳисоб меравад. ду нафар аз доварони тоҷик Али Гришин ва Алишер Каримов ба хориҷи кишвар сафарбар шуда он ҷо касби таҷриба карда ба Тоҷикистон омаданд ки дар раванди баргузории мусобиқаҳо саҳми худро мегузоранд. Бахтиёр Турсунов яке аз мураббиёни муваффақи ин ришта дониста мешавад ки шогирдонаш пайваста дар мусобиқаҳо натиҷаҳои назаррас русоӣ мешаванд. бино ба гуфти ин мураббӣ, имкониятҳои васеъ дар федератсияи таҷмаф мавҷуд аст ки ин метавонад дар самти омода кардани беҳтаринҳо кӯмаки бузург расонад. ду соли охир дар санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайри казбии ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолияти шогирдони ман хеле хуб ҳастанд, нишондодҳои хуб доранд. соли 2021 ҳам байни кӯдакон дар чемпионати ҷаҳон иштирок карданд, байни ҷавонон ва калонсолон дар чемпионати аврупо ва ҷоми ҷаҳон ва соли 2022 дар чемпионати ҷаҳон иштирок карданд, ҷойҳо намоёнро ишғол карданд. фикр мекунам ки аз бисёри чӣ хел гӯям федератсияҳое ки кӯҳнаанду солҳои зиёд фаъолият мекунанд, аз ҳунорро дида рушди таҷмаф хеле зиёдтар аст. барои ҳамаи камбудиёро фикр мекунам ки бартараф кардан айни ҳол фақат аз мо тамрин ва тайёрӣ лозим аст. ҳамакунун тамоми варзишгарон, мураббиён ва намояндагони Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии Тоҷикистон кӯшиши талош ва омодагии худро ба сабқатҳои байналмилалӣ равона мекунанд, зеро намояндагони ин ришта имсол ба якчанд мусобиқаҳои бонуфузи ҷаҳонӣ даъват гардиданд. мақсад ва ҳадафи федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ ин муаррифӣ намудани ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ мебошад. мусобиқае ки аввалин бояд гузарад дар соли 2022 агар дар сатҳи байналмилалӣ гӯем, ин чемпионати Осиё мебошад, вале ҳоло санаи он маълум нест ки кай баргузор мегардад. бинобар ин бачаҳои мо айни ҳол омодагии худро давом дода истодаанд. мусобиқаи дохилӣ бошад, аз 4 то 6 июн дар шаҳри Хуҷанд мусобиқаи кушоди вилояти Суғд баргузор мегардад ки дар он тамоми варзишгарони ҷавону калонсол, ҳайати дастаи мунтахаб пурра баромад менамоянд.
агар ба муҳимияти ин риштаи варзиш таваҷҷӯҳ кунем, новобаста аз оне ки варзиши мураккаб аст, вале шумораи зиёди наврасону ҷавонон ба он рӯ оварда дар толорҳо машқварзӣ мекунанд ва ин метавонад аз бисёр корҳои нолозиму беҳудагардӣ насли наврасу ҷавонро боз дорад. бо ҳамин шӯрушавқ ва меҳнату тамринҳои саривақтӣ ва барномаҳои мушаххаси намояндагони Федератсияи санъати муҳорибаи омехтаи ғайрикасбии Тоҷикистон метавон гуфт, ки имсол низ мисли соли гузашта аз чемпионатҳои Осиёву ҷаҳон натиҷаҳои назаррасро ба даст оварда ному нанги Тоҷикистонро дар арсаи ҷаҳон боло мебардоранд.